Чӣ мехӯрӣ? Чӣ мехӯрӣ? Чизе ки маъқул. Чизе ки маъқул. Чизе ки буд маъқул буд маъқул. Пешхизмат. Эй, ҷа биё. Шумо шумо доред. Чӣ дорӣ? Ягон напитка, ягон чӣ? Чӣ дорӣ? Об дорем ки о. Ой, хунук дорӣ ой хунук? Дар холодильник аст. Хӯрданӣ чӣ дорӣ? Чӣ мехӯрӣ? Ҳамин худ нахӯрем гарм аст. Гарм аст. Табака бихӯрем мешавад. Чанд бор биём? Як бор биё, як бор табака биё. Баъд давом шава масъала. Се та об биёр, баъд давом шава мезанем. Хоб, давидӣ. Бача ту базор кардӣ одама? Се соат рамат ду доно оварда. Чӣ хоста мегардаӣ? Хай мешава хам хеле. Ҳавз биёрам какаду. Се соат ранг ҳавз биёрам. Хай охина чақчақ карда шиштем ҳеҷ гап не? Аммо ҳамин асабӣ мешинем сад вай. Ҳамин ҷанги ҷамъ чӣ дар кура? Эй, гаштан юра. Ира хӯрдан бит. Ай со, баям фаҳмидан дар кура. Ай сар то бегар дар ҳамин ҷа. Чӣ шиде бачо? Алиҷон, вақти раис асабона шуда. Раис асиба. Алфо чӣ гузашт? Раис чӣ кард? Пешхизмат. Эй раис. Бас чӣ кор шуд? Бас эй хӯрдан сокто. Ай сокто? Эй сокто кара. Ҳамон дигар чӣ кор кунеса? Не, не, ҳазор аллоҳ бо хизмато. Ҳамон? Шансум чӣ? 200 сомон ака 200. Чанд сум? Ака 200 сомон мега. 200 сум? Ма 200 сум дар хона гӯсфанд мекушам мехӯрам. 200 сум ҷудам. Бра шеф-повар та фарёд киҷа. Э бача, чома бадаз ёхи. Э брай чи 200 сум мега? Ха хурдем охи. Бра шеф-повара фарёд кун, нигоҳ шеф-повар хати ҳарча чӣ хел мекунам. Ҳаёти дора мара фаромӯш намекунам. Ина мебинӣ. Ай кор меброям мерава. Э, ту ту чӣ хел мекунӣ? Ҷа биё. 200 мегум ной чакедум. Чӣ ту 200 мегум? 200 ака 200 мегум мега рав шеф та фарёд кун мега шефа. Ҷанг мега фарёд кун. Ҷанг ҷанҷол кардесиям. Эй бра пеш пеш ҳафт ака ҷон ҷон. Оли мара нашну. Вақти агар мара бишноса ку 200 сум дига ҷебаи худаш медад, мега инайра баги рафлик. Лу. Кие ило васа? Бародарум мора фарёд кардем. Э ака ин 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 хта фарёд карда гай. Ма фарёд кардам. Ту гуфти биёрӣ. Шумо гуфтем ку фарёд чӣ гап дорӣ? Гап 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 дорем ака. Хоб чӣ гап дорӣ? Дарси муборак табдем. Салом алейкум. Сои бародар. Ака ами мегум табакара хеле тайёр кардӣ. Ака ами пешхизматам модар гуфт пешхизмат модар гуфт ки 200 сум мешавад. Мо ба як хулоса омадем ки ҳамида 100 суми дига када бутем. Пакисай хадам 100 сум. Ташаккур.